дар Тоҷикистон ҳарорати ҳаво дар водиҳо аз 40 дараҷа боло меравад. Иттилоъ доданд ба мухбири Амидховар дар Агентии обу ҳавошиносии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Баландшавии ҳарорат дар минтақаҳои баландкӯҳ ба обшавии барф, при яхҳо ва зиёд шудани ҳаҷми об дар рудхонаҳо оварда мерасонад, ки ин метавонад сабаби фаромадани сел, ярч ва сангрезиҳо гардад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳрвандон ва меҳмонони мамлакат дар ин рӯзҳо хоҳиш менамояд, ки махсусан ҳангоми истифода аз роҳҳои кӯҳӣ ниҳоят эҳтиёткор бошанд. Дар баробари баланд шудани ҳарорати ҳаво, ҳангоми истироҳат ва шиноварӣ эҳтиёткор будан ва дар назди дарёҳо, каналҳо, ҳавзҳо ва обанборҳо қоидаҳои бехатариро риоя кардан лозим аст. риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ боиси оқибатҳои вазнин мегардад. Барои пешгирии ҳодисаҳои ғарқшавӣ, кӯдакон ва калонсолон бояд як қатор қоидаҳои оддиро қатъиян риоя намоянд. Оббозӣ кардан дар оби кушод дар ҳарорати обӣ аз 15 дараҷа паст тавсия дода намешавад, зеро аз зарбаи оби хунук аз ҳушравӣ ё марг имконпазир аст. Аксар вақт дар ҳолати аз ҳад зиёд гарм будани бадан пеш аз шиноварӣ якбора ба оби хунук даромадан ба ҳолати беҳушӣ оварда мерасонад. тавре табибон тасдиқ карданд, дар ҳавои гарм ғизоҳои равғанин, бирён ва ширинро аз анвои хӯрокҳо истисно кардан лозим аст. Рӯйхат бояд аз хӯрокҳои сабук, сабзавот, меваҳо, моҳии судак ё пухта, мурғ, шӯрбоҳо аз қабили дуғоб иборат мебошад. Инчунин бояд ба қоидаҳои гигиенаи санитарӣ низ риоя намуд.